ҳоло мехоҳем бароятон дар бораи яке аз ҳунарманди машҳури Туркия Абру Шоҳин маълумот пешниҳод намоем. Абру Шоҳин 18 майи соли 1994 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. қадаш 166 сантиметр, вазнаш бошад тахминан 54-55 килограмм мебошад. Абру Шоҳин мегӯяд ки аз синни 8 солагӣ ба варзиш машғул гаштааст. Ӯ давандаи хубе мебошад. Ӯ мегӯяд, дар зиндагии ман ду чиз вуҷуд дорад. яке варзиш ва дигаре бошад санъат. варзиш дар баробари мусиқӣ ва касби ҳунармандӣ дар ҳаёти ман як чизи аз ҳама муҳим аст, мегӯяд Абру. Абру аз сабаби шавқи зиёд ба варзиш доштанаш ӯ ба факултети илмҳои варзиши шаҳри Истанбул дохил шуда онҷоро хатм менамояд ва муддате дар донишгоҳ ба ҳайси устоди варзиш кору фаъолият менамояд. баъдан ӯ эҳсос мекунад ки дар баробари варзиш санъат низ дар дили ӯ мавқеи хоси худро дорад. мехоҳад дар саҳнаи ҳунар бошад. Абру аз навори кӯтоҳи таблиғотӣ кори худро оғоз менамояд. маҳз навори кӯтоҳи таблиғотӣ сабаб мешавад ки ӯро соли 2016 ба нақшофарӣ дар филми Пули Хунин даъват менамоянд, ки ин нахустин нақши ӯ дар соҳаи синемо мебошад. ҳарчанд навори кӯтоҳии таблиғотӣ соли 2018 рӯи экран омада бошад ҳам, дек соли 2016 ба навор гирифта шуда буд. соли 2017 Абру Шоҳин дар филми навбатӣ дар нақши Нилуфар, дар филми Падарам бо ҳамроҳи Четин Текиндор нақш меофарад. инчунин худи ҳамон сол боз дар филми дигар бо номи Ҷанговар нақшофарӣ кардааст. ин ҳама нақшофариҳояш сабаби он мешавад ки меҳри санъат рӯз то рӯз дар қалби Абру бештару бештар аланга мезанад. соли 2017 Абру Шоҳин дар фасли дуюми силсила филми Арӯси Истанбулӣ нақш меофарад. дар ин филм ӯ дар нақши Бурҷу ҳамсари Усмон мебошад. ин филм баги 79 қисм буд. вақте ки Абру дар якчанд қисми ин филм нақш офариданро оғоз мекунад, баъдан мефаҳмад ки бе ин нақш худро тасаввур карда наметавонад. соли 2019 Абру дар силсила филми Ишқ ва нафрат даъват мегардад. ӯ дар нақши қаҳрамони асосии филм нақши Райҳонро мебозад. филм дар шаҳри Мардин ба навор гирифта шудааст. ин филм Абру Шоҳинро на танҳо дар Туркия, балки берун аз он машҳур мегардонад. 15 марти соли 2019 дар канали АТВ нахустин намоиши ин филм пешкаши мардум мегардад, ки ба тамошобинон писанд омада, аз тарафи тамошобинон ин филм баҳои баландро мегирад. новобаста аз он ки дар соҳаи синемо ҳоло фаъолияти Абру кам ҳам бошад, лек Абру аз ҳама ҳунарманди пурбаҳстарин дар шабакаҳои иҷтимоӣ гардидааст. баъзе аз расонаҳо менависанд ки Абру бо ҳунарманд Умид Кантарчилар робита доштааст. баъди ним сол боз бо ҳунарманд Биранд Тунҷ алоқа доштааст. вале вақтҳои охир мардум Абруро бо ҳунарманди машҳури Туркия Толга Саритаж диданд. Толга миёни мардуми тоҷик бо нақши офаридаи худ ҳамчун қаҳрамони асосии филм дар филми қабл бо номи Явуз машҳур аст. мардум Абру ва Толгаро диданд, ки бо ҳам ба як маркази дилхушии шабона рафта, баъдан баромада ҳамроҳ ба як таксӣ нишастанд. Абру барои робита доштанаш бо Толга Саритаж ба матбуот гуфтааст: байни мо чизе нест. ӯ қайд кардааст ки мо танҳо дӯстем. Абру на танҳо варзишгари моҳиру ҳунарманди беҳтарин аст, балки дар баробари ин ӯ бозсарояндаи хубест. садои фораму дилнишине дорад. 23 июли соли 2019 дар Туркия
дар маросими ҷоизасупории ҳунармандони беҳтарин, Абру Шоҳин дар номинатсияи ҳунарманди беҳтарини соли 2019 дар Туркия ҷоизаи асосиро гирифт. Абру хеле шод аст, ки дар оғози фаъолияти кори ҳунармандиаш ин ҷоизаро гирифтааст, чунки гирифтани ин ҷоиза дар муддати ин қадар кӯтоҳ насиби ҳар кас намегардад. аз ҳамкорону дӯстонаш ташаккур мегӯяд. Абру дар сомонаи Инстаграм саҳифаи худро дорад, ки дорои зиёда аз 2.5 миллион подписчик аст.